марказҳои муҳоҷиратӣ сохта ба истифода дода мешавад, патент талаб кунанд ё ки регистратсия талаб кунанд, ҳамин ҳуҷҷатҳоро надошта бошед. Агар ҳозир гражданини Россия шидан, танҳо ба воситаи ЗАГС намешавад. Чон аз сар рӯшон гуноҳ рехтесай, ухе намедонанд ки чон як русиё ҳам аё. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед ва дастгирӣ кардана фаромӯш накунед. Ҳатман дар видео як дона лайк бимонед. Ахбороти нава ба шумо пешниҳод мекунам ва баъдан комментарияҳоро хонда ба саволотон ҷавоб мегардонам. Як чизи дигара ба ҳаматон тавсия метиҳам, касоеда ки агар нафора узри зиёд мепурсам ва ҳастанд иҷа нафарое ки моро дастгирӣ мекунанд ва фикри пешравии моро мекунанд. Чихеле ки медонед дар канали ма конкурс рафтесай. Конкурси ма ҳамагӣ 33 дона конвертҳои пулӣ приз дора. Ҳамагӣ 380 донаи дига билет мондагии ай конкурси ма. Нархи билет 200 рубла дар бар мегира. Касое ки мехоҳанд билет бихаранд, инами картаи Сбербанкда метавонанд ки сумтона партоен. И карта ба номи Мунис Хуршедович мебоша. Агар ҳар як нафаре ки ҳамин видеоро тамошо кардесен, як донаи билет бигирен, дастгирии бениҳоят хуб мешава. Ногуфта намона, аксия дора, ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. Чектона дар инами рақамҳо WhatsApp даравон кунед. Рӯзҳои наздик мо финала аниқ карда видеоша пешниҳоди шумо мекунем. Як дастгирии дигар кунед, бениҳоят миннатдор мешавам. Ахбороти мо оиди ҳимояти президенти Федератсияи Россия аз ташкили марказҳои махсуси муҳоҷирон. ӯ гуфт Тоҷикистон зид нест. Кишварҳои Осиёи марказӣ аз ҷумла ҷумҳурии Тоҷикистон ҳавасмандиашро баён карданд ки муҳоҷирони меҳнатиашон ба талаботи Русия мутобиқ карда шаванд. Президенти Федератсияи Россия Владимир Путин пешниҳод барои ташкили марказҳои махсуси мутобиқатсозии муҳоҷиронро ҷонибдорӣ кард. яъне ки президенти Федератсияи Россия Владимир Путин қайд намуд ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон марказҳои муҳоҷиратӣ сохта ба истифода дода мешавад. ин марказҳои муҳоҷиратӣ барои шаҳрвандони ҳамин давлатҳо хизматрасонӣ мекунад, барои ба Федератсияи Россия сафар кардан. Ва президенти Россия қайд намуд ки бояд мо фаъолтар бошем ва ҳавасманд кунем шаҳрвандони хориҷия дарк кунанд ки мақсад вақти одамон аз ватанашон ба Федератсияи Россия сафар мекунанд, ақаллан фарҳанг ва забони русиро хуб донанд. Ва ин марказҳои муҳоҷиратӣ махсус барои ҳамин гуна нафароне ки забони русиро намедонану фарҳанги Федератсияи Россияро намедонанд, хизматрасониҳо мекунанд. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо ва дар ҳамин ҷо як чизи дигара гуфтам мегзарам. касое ки ҳуҷҷатҳошон буд шидагиа ва мехоҳанд ки граница бигзаранд, як бародари боваринока ба шумо тавсия метиҳам. ин ҳамин рақамҳода муроҷиат кунед. ин бародармон аз шаҳри Москва ва Московский област границаи Қазоқистон бурда мегзаронад ва боз худованд розӣ бошад, соқи саломат оварда ба ҷои даркоритон мерасонатон. занг бизанед, ҳатман айноми ма гап занед. назар ба дигар ширкатҳо нархи роҳкиро аз ин бародар бениҳоят арзон мебошад. мошиношам тамошо кунед як бор. мирзо нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон, агар дар номи ду кӯдаки ятима гузаронӣ хизмат мебаранд ё не, илтимос ҷавоб гӯед. қаблан сипосгузорам. агар ки документально ба номи шумо гузарондагӣ бошанд, шумо фарзандхонӣ карда қабул карда бошед, соҳиби ду фарзанд ба ҳисоб меравед ва ба хизмати ҳарбӣ даъват намешавед. Шоҳин нависондай: ассалому алайкум брат, чизе реклама мекунӣ карданги морам тра мефаҳмем. ҳозиражда ютуб пил надодесай. мо миннатдорем ба хотири барномаҳот, ба хотири ҷавоб додани саволот. касе ки тра намефаҳма панноша ба худо бугӯ, аҳамиятшон нате. любой чира реклама карданги 100% мефаҳмем та брат. ҳазору раҳмати калон ҳамин гуна нафарое ки моро дуруст дарк мекунанд. чихеле ки қайд карда ки бародармон ютуб тақрибан 6 моҳ шидагие ки ба блогерои ҷумҳурии Тоҷикистон пул наметиҳад ва аз ҳамин хотир даромади мо айни ҳол каме ҳам боша аз ҳамун рекламаҳо. ба ҳамин хотир касе да ки рекламаҳои мо маъқул набоша тамошо накунед ва касе дига да ки маъқул боша истифода бибаред. Пуллод нависондай: салом акаи Сорбон, ма дар Россия. Агар зани фарзандма биёрам, аз тарафи ман ба онҳо чӣ дар кор? Давернес, илтимос ҷавоб дем. Пешакӣ раҳмат. Аз тарафи шумо давернес дар корай ва загранпаспортошона туғрӣ мекунанд, билет мегиранд, сафар мекунанд. Тамом. Али Муродов нависондай: салом алейкум ака, вақте ки дар Россия боши виезд маҳкам бошад, данита проверка кунӣ бисёр. Ягон проблема намешавад? Не, ягон проблема намешавад. И ягон қонуншиканӣ нест.
як каси дигар нависондаи салом алейкум додарҷон Сорбон, ман як зани муҳоҷир, документ надорам, 3 сол шид. Кор кардастам, ягон штраф надорам. Агар Тоҷикистон равам, депорт мешавам. Илтимос ҷавоб медодӣ. Пешакӣ раҳмат, овозат хаста набоша. 3 сол ба ягон документ гаштагӣ бошен, вақте ки ҷумҳурии Тоҷикистон омаданӣ мешен ва дар аэропорт агар аз шумо ягон ҳуҷҷат талаб кунанд, мисол мегирем патент талаб кунанд ёки регистратсия талаб кунанд, ҳамин ҳуҷҷатҳоро надошта бошен, агар баъд метавонанд ки запрет навиест кунанд. Лекин баъзе вақтҳои ҳастае ки дар таможни фурудгоҳ ягон чи талаб намекунанд, просто паспортона мебинану мегзарен мелин. Сомонов нависондай: брат хоҳари ма через Беларусия ғайриқонунӣ гузашта буд, шуш гражданинай бо бачадор шиданд, чӣ хел Тоҷикистон бираванд. Яъне ки дар кодекси ҷиноятии Федератсияи Россия қайд кардагӣ ҳастанд, махсус моддае ҳаст ки барои ғайриқонунӣ убур кардани марзи Федератсияи Россия 9 моҳ аз озодӣ маҳрум мекунанд ё ба миқдори 400 000 рубл ҷарима мекунанд. Вале дар иҷа гуфтагие ки шавҳари хоҳарат гражданини Россияй ва болои и бачадор шидагие, мумкин ҳамё ягон польза оварда битонанд шад. Агар ба Тоҷикистон омадан бихоҳам, мумкин ки ба воситаи ҳуҷҷати возвращения на родину биёяд. Шероз Саидов нависондай: салом алейкум брат, раҳмат пешакӣ. Агар 3 моҳа кредити телефон супоридагӣ бошӣ, 3 моҳи дигаш не, агар Тоҷикистон барои виездат маҳкам мекунанд, ҳатто барои қарзи сим-карта метавонанд ки виезди шуморо маҳкам кунанд. Ба ҳамин хотир касое ки қарз дорем ба Тоҷикистон ҳам миёем, плик кредитона супорида мегирен сари вақт. Як каси дига нависондай: ассалому алейкум ака, чанд бор шид ҷавоб наметӣ. Ман подписчиктам, ман 2 кӯдак дорам, ЗАГС дорам дар Тоҷикистон. Дар Россия қатъия рус бояд ЗАГС кунам, бояд ман аз ЗАГСи якумам ҷидо кунам ёки аз ЗАГС набравардаям метавонам ЗАГСи дар Россия кунам. Ждат дорам ака. Бародари азиз, агар ки ЗАГСта дар ҷумҳурии Тоҷикистон ту бекор накарда бо дар уҷа ЗАГС кунӣ, аллакай идизанагӣ ҳисоб мешава ва туурӣ намегирад хел. Вале боз як чизи дигаре ки барои гражданство гирифтани Федератсияи Россия агар ту фиктивни брак карданӣ бошӣ, ирам дар назди қонунгузории Россия айни ҳол ҷавобгарӣ дорад. ҳозир гражданини Россия шидан танҳо ба воситаи ЗАГС намешавад. Ту ЗАГС мекунӣ ва дар якҷоягӣ зиндагӣ мекунӣ бо ҳамун зани рус ва фарзанддор кишидӣ, баъдан метавонӣ ки соҳиби шаҳрвандии Россия бошад. Зайнаб нависондай: салом ака, печати фалшивӣ задам ай Турсия. Агар Тоҷикистон равам, депорт мекунанд? Агар ки дар вақти омадантон дар таможни огоҳ шаванд аз ҳамин кори шумо, бале. Абдураҳмон нависондай: ба хотири қиморбозӣ отказаться от подписчик кардам. Дига на хабари баде дар кор, на хуба, давай. Тудам давай, каседа ки дар кор нест, каседа ки маъқул нестай, удалит кунен, тамошо накунен. Франклин нависондай: чӣ ба саволи мара ҷавоб наметӣ? Агар пулакӣ хизмат равӣ, я моҳ баъди рафти омадӣ, 2 сол дигар давлат биромада наметавонӣ мегӯянд, ҳамин гап роста ё ки не? И гап дурӯғ ай. Хизмати алтернативӣ мераи, 1 моҳ пас ба ту военни билет метиҳанд, тамом. Ки ҷое мефорад мераи, чӣ кори форад мекунӣ? Як каси дига нависондай: салом алейкум ака, як акам хизмат дорад. То биромадани акама мара ҳақ доранд ба хизмат бубаранд. Агар ки дар оила зиёда аз 2 та писар бошен, одновременно наметавонанд ки 2 фарзанда, 2 писара ба хизмати ҳарбӣ даъват кунанд. Вале 2 писар боша, агар то баргаштани фарзанди якум дуюмгиша ба хизмат бояд ки даъват накунанд. Алишер нависондай: ҳамин конкурсат ҳаромай, басш кунӣ хеле хуб мешава барои худат ва барои охиратат. Агар бас накунӣ, худат узша медонӣ, бифаҳм. Не ки барои саволу ҷавобот беҳтарин, ягон гап надорам, Аллоҳ ҷазои хайрат битиҳад. Ҳам хеле нафарое ки ба хубӣ мефаҳмонанд, беҳад ман миннатдорам ва кӯшиш мекунем ки дига ҳамин корое ки мақсад шумода намефора, мо пешниҳод накунем. Вале боз ҳастанд баъзе аблаҳо ва бадбахтое ки худшон аз сар рӯшон гуноҳ рехтаистай, медроянд бо дар иҷа ба гапи хуб не, бо ба гуноҳ ҳақорат карда гӯё ки одама насиҳат мекунанд. Ухе намедонанд ки худшон як рӯзсиёҳанд ва ё. Раҳматулло нависондай: баъди регистратсия чанд қа мумкинай патента супоридан? Ҳар як шаҳрванди хориҷие ки вориди Федератсияи Россия мешавад, вай дар муддати 1 моҳ бояд ки патенти худша дастрас кунад. Баъди 1 моҳ зиёд шидан, аллакай ҷарима месупорен, баъд бо айсари нав ҳуқуқ дорем ки ҳуҷҷатҳои худтона бисупорем барои гирифтани патент. Вале барои гирифтани регистратсия чӣ хеле ки медонем, 15 шабона рӯз ҳақ дорем. ҳамин ҳуҷҷатҳоятонро барои регистратсия супориден аз рӯзе ки шумо ворид шидагиен ва регистратсиятонро ки гирифтен дар муддати 1 ҳафта сразу барои патент бисупорен, аллакай дар 1 моҳ ҳар душ дар дастон мегарден. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.